Апашко модаро хоҳаро я фирмара шумо да тавсия метиҳем кор фақат барои занҳо фарқш неста шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен ними рақамҳои десен дар WhatsApp бинависен я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмона ки чӣ хеле кора ва чанд қа даромад дора. Апашко модаро хоҳаро шумо бинависен бигӯен ки номерои канали Саудотиҷӣ гирифтам. Бародарои азиз илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. дӯстони азизи квартир десен дар шаҳри Душанбе Домпечадай инаи ростакида светофори чораҳаи Сафина инами ростакида чораҳаи светофори Сафина бидай ана квартираи фурӯши мо имрӯза дар инами дом дар 4 этаж қарор дорад трезош тарафи раҳа нигоҳ мекуна анаи тараф бардрои азиз гардиши танка ҷои зур дайне ки квартира дар инами дом дар 4 этажиш дай ози дарни ана квартирара сёнка мекунем гӯш кунем бардро маълумот ша гап мезанам квартира афши қарор дорад дар шаҳри Душанбе ноҳияи Исмоили Сомонӣ кӯчаи Бухоро 31 дом печа дабидай дом 16 этажа духонага наки сехонагаш карда мешава дар 4 этаж қарор дорад трезош тарафи раҳа нигоҳ мекадай 81 аз 10 40 квадрата ремонт коробка освеч мега ҳастай ҳуҷҷатош шартномавиай дар трезош бардро часпондагӣ нархша $63,000 мега $63,000 духонага сехонагаш карда мешава $63,000 чӣ хеле гуфтам ана 670,000 сомон 3,300,000 рубл арзон мешава ё мошинам қабул мекунанд мақсад ягон мошин боша битен болои сумам битен мешава номерои телефонаш аст имо WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз додара ки дар навори десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз бидай аз 3-4 рӯз пасаш аз зону поёнтар бардро почааш аввал сирх шидай баъди сирх шидан сиёҳ шидай дигар илоҷиш нашида диданд ки мисол почааш сиёҳ шидай почааш аз зону камтар болотар биридиянд ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава номерои ина мисол падаршам мондагим номерои картаи Душанбе ситишам мондагим бардро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен хайна бардро мисол бо хитон гӯш кунед
in ausdrücklich.